Панҷакент аслан дар забони суғдӣ, панҷикат дар гӯишҳои зарафшонӣ ва панҷиканд дар забони форсии тоҷикист. Ин шаҳр ҳазорсолаҳои муқаддам мутеъу тобеи сарзамини озодагон, суғди бостон буд ки ҳоло ҳам чунин аст. номи шаҳри Панҷакент аз ду бахш сохта шудааст: панҷ ва канд, яъне панҷшаҳр. ин шакли номсозӣ дар шаҳрҳои зиёд дида мешавад ки далели бебаҳси шаҳри тоҷикон будани онҷост. фарзи мисол Самарқанд, Хуқанд, Хуҷанд, Ботканд ва Тошканд. номи Панҷакент ё Панҷканд дар торихномаҳои қадим ва асноди бойгонии Деваштиж низ вомехӯрад. дар садаҳои пасин низ Панҷакент яке аз шаҳрҳои бонуфузи Осиёи марказӣ дар роҳи бузурги Абрешим мақоми намоёнро ишғол карда, дар ривоҷи муносибатҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва иҷтимоию фарҳангии халқҳои ҳамҷавор саҳмгузорӣ намудааст. маҳз ана ҳамин таъриху тамаддуни бою қавии ин шаҳри бостонист ки сайёҳатро рангин менамояду хештаншиносиро дар замири кас бедор. оре, Панҷакент зодгоҳи рӯдакиву лоиқу даҳҳои дигар аст ки барои шинохтану донистани эшон гирифтани номашон бас. шаҳри Панҷакент дар дараи рӯди зарафшон ва шарқтар аз шаҳри Самарқанд дар баландии 900 метр аз сатҳи баҳр ҷой дорад. ин шаҳр бисёр ҷойҳои тамошобобу диданӣ, ёдгориҳои таърихӣ ва меъмориро дар худ нуфтааст. каме ғарбтар аз Панҷакент вайронаҳои шаҳри Саразм ҷой доранд ки аз ҳазорсолаҳои 4-2 пеш аз милод бозмонда ва пайвандҳои танготанги мардуми бумиро бо тамаддунҳои кӯҳани ховари наздик нишон медиҳанд. оре, Саразме ки шӯҳрати ҷаҳонгир дораду бо таърихи 5500 сола дар наздикии Панҷакент қарор гирифтааст. дар шаҳр донишкадаи давлатии омӯзгории Тоҷикистон, омӯзишгоҳи педагогӣ, омӯзишгоҳи тиббӣ, литсеи касбии политехникӣ, мактабҳои миёна ва томактабӣ зиёд амал мекунанд. қасри фарҳанг ва якчанд муассисаҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва дилхушӣ барои сокинони шаҳр хидмат мерасонанд. манзараи бинову хиёбонҳои шаҳри бостонӣ дар замони истиқлоли ҷумҳурӣ тамоман дигаргуна гаштаву қабои нав ба бар кардааст.